агар шумо аз уҳдаи пухтани хӯрокҳои қадимаи миллӣ мебароед ва мехоҳед ки ба дигарон маҳорату малакаи ошпазиятонро нишон диҳед, пас барномаи Хони Тоҷикистон ин имкониятро барои шумо фароҳам меорад. Телефон барои тамос 988 53 52 57. Хони Тоҷикистон, тарғибгари хӯрокҳои лазизи миллӣ. дуруд мегӯем ба шумо бинандаҳои азизи шабакаи Сафина. Чун ҳамешагӣ ин вақту соат пешкаши шумо аст барномаи навбатии Хони Тоҷикистон ва чун гуфтем ки солҳои 2019-2021 ин 3 сол, яъне 19-20-21 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст ва мо имрӯз қарор дорем дар як деҳоти бисёр зебо хушманзара, инам бошад ҷамоати деҳоти Зиде, ва қарор дорем дар хонаи апаи бисёрам азизу меҳрубон Манижабону. Имрӯз омода мекунанд як хӯроки бисёр болаззат бо маҳсулоте ки маҳз дар ҳамин минтақа аст, яъне пеш аз ҳама асоси ин хӯрок ин хурут аст ки ба таври махсус дар инҷо омода мекунанд ва одатан мо мебинем ки хуб шакли хурут дигаргуна аст ва инҷо умуман дигаргуна аст. Яъне ман суханро зиёд намекунам. Салому алайкум апай Манижа, имрӯз чӣ омода мекунем? хурутоби тоҷикӣ худро омода мекунем. Хоб. Ба мо дар кор аст равғани зард. Хоб. Не. Яъне ки ман кӯмак мекунам ба апай Манижа. Хоб, барои хурутоби имрӯза, яъне хурутобе ки дар минтақаи Зиде, дар мавзеи Зиде омода мекунанд, ба кулли бинандаҳои азиз фарқ дорад. омода мекунанд дар инҷо маҳсулот лозим аст. Кадом маҳсулотҳо? одатан чун анъана, чун ҳамешагӣ пиёз, помидор, бодиринг, хуб равғани зард ва гӯшт. асосаш гуфтем дар инҷо бо хурут омода мекунанд. тамоман лаззати дигаргуна дорад. хуб, чӣ кор мекунем ва аз чӣ шурӯъ мекунем? деги мо дар рӯи алова аст. Хоб. мо бошем равғанро ба дег андохт. аллакай тасбида аст, а? аллакай тасбида. ман ба шумо кӯмак мекунам ва баъд аз тасбидани хуб дег бинандаҳои азиз ҳатман ки равғани зардро вориди дег мекунанд ва мо то ин равған ҷӯшидан пиёзи худро реза мекунем. Хеле хуб. апай Манижа, хуб мегуфтед ки масалан шумо як нафари бисёр ҷавони ҳамин минтақа, ҳамин мавзеъ барои анъанаҳои мардумиро пурра хуб рушд додан ба ҷавонон омӯзондан чӣ корҳоро анҷом медиҳад дар инҷо? хуб ҷавонон, ҷавондухтарони Зиде хуб аллакай медонанд хӯрокҳои миллиро омода карданашро, духтанро? метавонанд албатта. хоб таомҳои миллиро тайёр мекунанд. дӯзанда ҳастанд. ҳунарҳои қадимаро меомӯзанд. хуб бинандаҳои азиз, ман гуфтам ки аллакай як қисмати маҳсулот омода шудааст ва барои зудакак хуб корро зуд ба анҷом расонидан аллакай пиёзро реза кардан ва чӣ кор мекунем? пиёзро дар як зарф мегирем. худаш дохти ҳастаст. барои ҳамин пиёзро нозуктар медозем. пиёз ҳастед. хеле хуб. гуфтем ки баъд аз тахминан 2 ё 3 дақиқа баъд аз оне ки дар деги тасфида равғани зардро андохтанд апай Манижа, баъдан пиёзро зудакак меандозанд баъд аз 2 ё 3 дақиқа ва чуне ки ба шумо худашон гуфтанд, фаҳмонданд то пиёз насӯзад. ин аст барои анамун болои хурутоб аст, на? бале, ин барои болои хурутоб аст. инаш кифоя. ман хоҳиш мекунам мо акнун гӯштро меандозем. зуд меандозем, дигар интизор намешавад. барои он ки гӯшт мулоим бошад, барои ҳамин аввал пиёзро меандозем, баъд гӯштро. марҳамат. ки гӯштамон хоб наояд. хеле олӣ. дӯстони азиз, бори дигар мегӯям ки имрӯз хурутоб омода мекунанд. мо қарор дорем дар хонаи апай Манижа дар мавзеи Зиде ва хурутоби асосӣ маҳз анам инҷо омода мекунанд. зеро дар минтақаҳои гуногун будем. хуб дар ноҳияи дар шаҳри Турсунзода, хуб дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар кадом қисмат будем? дар худи шаҳри Душанбе хурутоб омода карданд, вале акнун хурутоби дигаргуна аст
қурутоби асосӣ аст, зеро бо қурут омода мешавад. чӣ кор кардан дар пай манижа? равғанро андохтан, зудака пиёзро, зудака гӯштро ва омехта мешавад. ҳамин тавр аст? бале, мо инро мекунем то ин ки тайёр шавад. тайёр шавад. оташ бояд баланд бошад ё паст, ё ин ки фарқ надорад? на он қадар баланд бошад, на он қадар баланд, на он қадар паст бошад. акнун намак меандозем. мувофиқи табу завқ бинандаҳои азиз, намак меандозем. ман боварӣ дорам ки қисмати аввал дар ин ҷо сурат мегирад, дар ҳавои кушод. қисмати дуюм дар хона, зеро хуб қурутоб бисёр хӯроки болаззат аст ва анамун тарзи омода карданаш низ як протсесси худро дорад ба истилоҳ. аз ҳамин лиҳоз боз дар қисмати дуюм ҳаст майда кардани фатир, баъдан дигару дигар. чӣ кор мекунем акнун? то он даме ки бирён мешавад, медӯшад. қурутро об мекунем, қурутро об кардан ягон усули махсуси худро дорад ё ин ки на? чӣ гуна об мекунанд? ин хурудро дар айлоқ дар тобистон чӣ мекунанд? ман мехостам апай манеҷа дар бораи ҳамин қурут каме маълумот медодед ки чӣ гуна аст. мо мебинем ки шакли қурут дигаргуна аст ва имрӯз қурутҳое ки ин ҷо ҳаст асосаш ки сахт нест бисёр. дуюмаш ки шаклаш дигар аст бинандаҳои азиз, шаклаш ин гуна аст ва сеюмаш ки бисёр мулоим ва истеъмолаш низ хуб ва бисёр болаззат аст. камакак маълумот медодед. ин хурудро дар айлоқ меҷӯшонанд уғро, хоб баъд дар ягон зарфи махсус мерезанд ва дар афтобу дар соягӣ қоқ мекунанд инҷо. барои ҳамин ин хуруди ҷӯшонда шудааст. бале. олӣ. бинандаҳои азиз, гуфтем ки баъд аз он лаҳзае ки пурра қисмати аввал дар дека аз чӣ маҳсулоте лозим аст дар он ҷо андохтаанд пай манижа ва қисмати дуюм бисёр асосӣ аст. ман фикр мекунам дар қурутоби мо ин ҳам бошад об кардани қурут. ҳамин тавр аст? ягон зарфи махсус лозим аст ё ин ки не? барое ки вақт чӣ нашавад, мо аллакай қурутро дар пешакӣ дар хона шакида чӣ кардем? омода кардаед? омода кардем. хеле хуб. дӯстони азиз, камакак анамин вақтро зиёдтар талаб мекунад, зеро то об кардан, то об шудани қурут аз ҳамин лиҳоз аллакай омода кардан хеле хуб аст. ман фикр мекунам ки дар ин ҷо ба охир расида, дар ин ҷо қисмати аввал, яъне зинаи аввали омода кардани қурутоб дар берун ба охир аст. бале, ин ҳозир ин тайёр мешавад, ба хона рафта дар табақ фатирро реза карда баъд қурутобро тайёр мекунем. хеле хуб, хеле хуб. мо як барнома аллакай сабт карда будем ва дар он ҷо гуфтам ки хӯрокҳои зиёд аст. мо дар он ҷо хӯроки бону буламоқро омода кардем, бисёр лаззати хос дорад. хоб ин қурутоб аст. боз кадом хӯрокҳо аст бисёр маъмул дар ин мавзе? дар ин ҷо оши ман дар назар дорам, бале, хӯрокҳои оши сиёғ мекунанд, хӯрокҳои миллӣ, қурутоб аст, буламоқ аст ва дигар таомҳо, оши палов аст. хеле хуб, хеле олӣ. тахминан бояд чанд дақиқа дар ин ҷо ҷӯшад, бирён шавад? 15-20 дақиқа. хеле хуб. дӯстони азиз, он нафароне ки тоза ба шабакаи Сафина пайвастанд, бори дигар хотиррасон менамоем ки шумо барномаи Хони Тоҷикистонро тамошо доред аз мавзеи зебои Зиде, аз хонаи апаи Манижа ва имрӯз дар ҳамин ҳавои сард ки кӯҳҳо мебинед ки барфпӯш аст, кулли деҳа хоб сабсафед аст ва барое ки дар Тоҷикистон, дар минтақаҳои Кӯҳистон, дар ноҳияҳои дурдаст вақте ки барф мезанад, чун анъана, чун ҳамешагӣ чӣ кор мекунанд? Қурутоби бисёр болаззатро омода мекунанд. хеле хуб. ва мо низ чунин мекунем. баъд аз оне ки тахминан 10-15 дақиқа хоб бирён мешавад, пиёз бо равғани зард бо гӯшт, баъдан қисмати дуюм, зинаи дуюмро мегузаронем дар хона. моро ҳамроҳ бошед, моро тарк накунед. баъд аз чанд лаҳза бармегардем. агар шумо аз уҳдаи пухтани хӯрокҳои қадимаи миллӣ мебароед ва мехоҳед ки ба дигарон маҳорату малакаи ошпазиятонро нишон диҳед, пас барномаи Хони Тоҷикистон ин имкониятро барои шумо фароҳам меорад. телефон барои тамос 988 53 52 57. Хони Тоҷикистон, тарғибгари хӯрокҳои лазизи миллӣ.
آماده شد. خب. آن ما با ظرف علایده گرفته میبریم به خانه بعد دوام می‌دیم. دوام کروتو رو میبینیم. خیلی خوب خیلی خوب. و نگفته نماند که تقریبا 15 یا 20 دقیقه الکی خب بریون شد زیر بک، جوشید در روغنی زرد، پیاز با گوشت و میگیریم. مرحمت، من به شما کمک می‌رسونم. دوستان عزیز، قسمتی که در بیرون بود الکی پورا کارمون تمام شد. میگذاریم با زینه دویمی آماده کردن قروتاب در خونه. بعد از چند لحظه برمیگردیم. قسمت دویم رو شروع میکنیم بعد از چند ثانیه. یعنی اپای من اینجا با ما میگوید که چیکار میکنیم اکنون در خانه. ما در اینجا فطیر قد رو گرفته خب. و طبق مایده کرده. یعنی فطیر رو با طبق مایده میکنیم. طبق. خیلی خوب. من با شما کمک میکنم و طرز مخصوصی مایده کردن خود رو دارد یا اینکه نه؟ چه خیلی که باشد؟ نه خیلی باشه. چه خیلی که باشد؟ خیلی خوب. و خوب یکی از انمون قسمت های بسیار هم مهم و اساسی دوستان عزیز مایده کردن یا خود ریزه کردن فطیر. فطیر ما امروز گفتیم که قد است و در هر جا هر گونه میکنند با هر گونه فطیر. و ما گفتیم که قروتابی اساسی است با قروت با فطیر قد یا خود قبطی میگویند. من میخواستم درباره همون قروت کمی معلومات میدادید که خب چگونه است. شما گفتید که الکی ما آماده کرده ایم، یعنی چقدر پیش باید که اون را آماده کنید، یعنی آب کنید؟ ما قروت را یک شبانه روز تر کرده بعد با آب جوش او را تر کرده بعد صبحگاهان او را میگیریم در طبق مخصوص. خب طبق مخصوص ده او را با گاز تمام میمالیم و او خودش آب میشود و او را میگیریم از او دوغ میشود. خیلی عالی. و من فکر میکنم که بعد از اونی که دوستان عزیز یک شبانه روز میجوشد گرم میشود و اون رو باز آمیخته میکنن یعنی آب میکنن، این خیلی لذتی به خود خاص پیدا میکنن. خب باز فطیر دویم است. فطیر بسیار گرم و من باوری دارم که در برنامه خون تاجیکستان چند نوع قروتاب رو ما خب آماده کرده بودیم، گفتیم در بالا ذکر کردیم. خب شکراب های گوناگون بودند. شکرابی زیرکی در ناحیه یابان که خب با زیرک آماده میشد، با آب زیرکی یک شبانه روز اون رو خب آبش رو میگرفتن، بعدا با جای انمون چکه یا خود دوغ اون رو استفاده میبرند. خب برای اون نفره که اولین مرتبه میچشد اون شکراب رو شاید غیر مقرری باشد، بعضی اونقدر استعمال کردن نتوند، ولی چون در اونجا خلای بسیار عزیزمون گفتن که این برای کسلی های گوناگون فایده دارد، در حقیقت نیز هست. برای کسلی های خب دل، فشار بلند. از همین لحاظ قروتاب امروزه ما نیز با کلی تفاوت دارد از دیگر قروتاب ها. من فکر میکنم که کفایه است نه؟ خب دوستان عزیز، الکی با همراهی اپای منیجا من کمک کردم با اپای عزیز فطیر قد رو مایده کردیم یا خود ریزه کردیم در طبق پر را خیلی خوب. و چیکار میکنیم باز؟ اکنون ما دوغ را پیشکی گرم کردیم و او را با بالای فطیر آورده میریزیم. دوستان عزیز گفتیم که اکنون دوغ، انمون قروتی که من با شما نشون دادم، انمون قروت ها، همین گونه قروت ها خب یک شبانه روز گفتن که گرم میکنن، بعد آماده میکنن، آمیخته میکنن، بعد تیار میشن. الکی تیار است، نه؟ خیلی گرم است. من فکر میکنم زینه دوی مرحمت واردی خب طبق میکنن از بالای فطیر قد قروت رو، یعنی قروت آب کرده شده رو من با احساسات داده میشم، زیرا خب اکنون شما من باوری کامل دارم که طریق
экрани телевизорҳои шумо мебинед чигуна дилкаш аст ва ман дар назди ин зебогӣ ҳастам. дӯстони азиз, ман боварии комил дорам ки ба сухан пурра ифшо карда намешавад он эҳсосе ки ман айни ҳол эҳсос мекунам. кифоя аст, кифоя. яъне баъдан анамун дар деки берун мо аллакай омехта карда будем равғани зард, гӯшт ва пиёзро 15 дақиқа бирён шуд. онро аз болои фатир меандозем. хурӯтоби зиде гуфтем тафовути калон дорад аз хурӯтобе ки дар дигар минтақаҳо омода мекунад. як бӯи лазиз аст дӯстони азиз. ман боварии комил дорам ки аксарияти мо дар деҳот таваллуд шудаем, дар деҳот ба воя расидаем ва анамун бӯе ки ҳаст дар хонаи деҳотӣ, анамун лазизие ки ҳаст дар хурӯтобе ки дар деҳот омода мекунанд, хоб омода шуда як бӯи бисёр лазиз фаро гирифтааст ин хонаро. помидор бодирингро баъдан меандозем. хоб аз болои ҳамаш марҳамат. чӣ гуна зебоӣ, чӣ гуна бӯи лазиз дӯстон. хоб аз тирезаи хоб хона барфҳои сабсафед, кӯҳҳои барфпӯш, кӯҳҳои сар ба фалак кашида менамояд. хоб дар даруни хона гарм анамун хоб печи бобоӣ ва хурӯтоб. ин аст зебоӣ, ин аст анъанаҳои миллӣ, ин аст эҳёи анамун хӯрокҳои миллӣ, зинда нигоҳ доштани хоб хӯрокҳое ки ҳанӯз садсолаҳо пеш гузаштагони мо истеъмол мекарданд ва дар чунин деҳот, хоб дар чунин минтақаҳои дурдаст хоб истеъмол мекарданду бо қувват кор мекарданд. акнун дӯстон, хурӯтоби мо омода шуд. баъд аз чанд лаҳза бо ҳамроҳии апай меҳрубонам манижа менишинем сари дастурхон ва мечашем ки чӣ гуна лаззат дорад хурӯтоби зидегӣ. бора ҳамра бошед. баъд аз чанд лаҳза бармегардем. агар шумо аз уҳдаи пухтани хӯрокҳои қадимаи миллӣ мебароед ва мехоҳед ки ба дигарон маҳорату малакаи ошпазиятонро нишон диҳед, пас барномаи Хони Тоҷикистон ин имкониятро барои шумо фароҳам меорад. телефон барои тамос 988 53 52 57. Хони Тоҷикистон, тарғибгари хӯрокҳои лазизи миллӣ. акнун дӯстони азиз, расидем ба нуқтаи асосии барномаи Хони Тоҷикистон, яъне мо пурра омода кардем. аниқтараш апай азизи ман манижабону омода кард. хурӯтобро ман камакак кӯмак расондам ва лаҳзаи он расидааст ки мечашем ва ба шумо мегӯем ки чӣ гуна лаззат, чӣ гуна мазза дорад. марҳамат, бо иштиё бошед. ғайриоддӣ тайёр карда шуд ва ҳамаш маззаи ҳар як маҳсулот ки дар ин ҷо ворид карданд, илова карданд апаи манижа, маззааш ба таври хос дар ин ҷо эҳсос мешавад вақте ки одам истеъмол мекунад. ман аз шумо ҷаҳони сипос мегӯям, изҳори сипос мекунам ки шумо як хурӯтоби ҳақиқӣ ба таври хоб ба истилоҳ оригинал тайёр кардед. ман хеле хушнудам ва бинандаҳои азиз, ман боварии комил дорам ки шумо низ омода мекунед дар хонаҳоятон. ман боварии комил дорам ки ҳар як хонадони тоҷик омода мекунанд ин
خوراک ملی تاجیکی رو قروتاب رو ولی چونین به طور مخصوص با یک اصول مخصوص با قروت با روغن زرد یک لذتی به خود خاص دارد. بار دیگر بسیار سپاس به شما. من فکر میکنم که اون نفرانی که شما رو میبینن طریق شبکه سفینه باوری دارم که سهم خودشون رو میگذارن در رشد هنرهای مردمی و من اینجا با شما بیننده عزیز شبکه سفینه مخلصان و دوستداران برنامه خونی تاجیکستان خداحافظی میکنم. تا برنامه های دیگر خود و نزدیکانتون رو احتیاط کنید. همیشه خوراک های لذیذ تاجیکی رو در خانه‌تون آماده کنید و استعمال نمایید. تا بازدید دوستان. تشکر زیاد.